саломи хидмат ба ҳамаи шумо мерасонам, дӯстони азиз, бародарои қадрдон ва бетараф буда натонистам ҳамчун одами интернетӣ. мақсад ки тӯли солҳои зиёд меша дар ҳамин шабакаҳо ҳастем. ҷалла ҷалолҳо. масъалаи Барада ва Усмон, яъне Музаффар бо бародарам Усмон, ма қатъи ҳарди ё шиштам нон намакам хӯрдам. Усмона ай соли хизмат медонам, соле ки хизмат будам дар часп будем. Ман ростига бо вақто намедонистам. Усмон вақто вай набуд, мақсад одам интернетӣ набуд, ё ки шояд буд, ман намедонистам. ҳама қашан медонам ки ҳама вақт дида будам ҳамин бачара. баъдон баъд буд дар чанд ҷо дидем, шиштем, вохӯрдем. бачаи хубай, бачаи зиндадилай, мехоҳад ки дарди халқа гап зана. Барадам ин қадар солҳо дар дига давлатҳо кор ва фаъолият карда, ку дар дига Германия кичхеле ки дар ини вай гуфт ки мақсад ай пушти патриотизм, ай пушти ватандӯстдорим тирам хӯрдам, гуфт ку ина дар ҷоизаспории сол. ман намегӯям ки иш ихел ё ки уш ухел. ман фақат чӣ гуфтаниям? фақат бегуноҳ зоти покаю парвардигорай. зоти пок парвардигор бегуноҳай. ягон нафар бегуноҳ нест. ягон шахсияте ки одамизод бегуноҳ нест. ҳеҷ кехаша мусичаи бегуноҳ нагира. ҳеҷ ка бигӯяд ки ман бегуноҳам, и гап нест. и гап дар мусулмон мардум нест ки бигӯяд ки ман бегуноҳам. фақат мо ба ақлмон кор кунем ки ризқи як нафара нахӯрем. фақат мо ба ақлмон кор кунем ки мақсад ки як дасти як каса бигирем. мо барои қа ба дунё омадем ки мо алҳамдулиллоҳ хумона кундаи сина мезанем, алҳамдулиллоҳ мусулмоне мегем. мо барои қа ба дунё омадем ки як каса ёрдам кунем, дасти як каса бигирем. мақсад ки айни ёшӣ монда. он вақте ки пир шидем, бо як нафар дасти моро бигира. ҳамин барои чӣ нигоҳ кор мекунӣ, охири онда пенса меброӣ. ана дар вақти кор кардан кори давлатӣ дида. мақсад вақте ки кор мекунӣ, ай сари оилӣ ки мақсад як гардак мегирам, барои оянда мабодо ки зинда мондӣ пенсат шава. ин ҳамин қонуни зиндагӣ ҳамияе ки бояд мо ҳозир вақти ёшӣ монда як каса кӯмак кунем. мега дар ҷавонӣ дор пиронро азиз, то азизи дигарон гарди ту низ. мо бояд айни ҳол мо касбе ки мо дорем, мо як каса бояд тарбия бикунем. як каса мо як сухани нека ёд битем, як каса ватандӯстиро ёд битем. ҷавонҳоро бояд мо барои меҳру муҳаббати ватандӯстдорӣ, меҳру муҳаббати падару модар моро мебинанд, моро тамошо мекунанд. мо дар интернетем. итане ки мо фақат ҷангу ҷанҷолмонро нишон битем. илтимос, хоҳиш мекунам бародаро, биё дӯстона зиндагӣ кунем. дар ин умри дурӯзамон мо бояд чӣ хел бигӯм, хубу хушу хурсандона умр ба сар бибарем. на ин ки хафагиву душманиву. ман намефаҳмам бачаҳои ба ақлен ҳардадай. чӣ хеле ки ман қати шумо шиштам нон намак хӯрдам, ҳар ба чӣ мефаҳмед? бачаҳои ба ақлен. ҳамия хеле кинен ки ҳамдигар фаҳмӣ кунен. ман намехоҳам ки ҳамин корҳои шумо атфе чапа кунену дар интернет обрӯи хумонро пас мекунем. мо обрӯи миллатмонро мо пас мекунем. мегӯям бинед блогерҳо хушон ба хушон соз нагирифтестиянд. мақсад моро эрониҳо тамошо мекунанд, моро афғонҳо тамошо мекунанд, моро дигаву дига миллатҳо тамошо мекунанд. мебинанд ки мо фақат якдигаримонро дар шумо ҳақорату гапҳои қабеҳу чидар кора мекор. хоҳиш маслиҳат кунем, во бихӯрен, ҳамдигар фаҳмӣ кунем. ҳамин чӣ ғуре дорем, чӣ дарде дорем, хитон ба хитон ҳал кунем. шарт нест ки байни халқда публикатсия кунену бурорин байни халқда нишон битем. ҳамчун бародарвор ҳамин гапҳоро хостам ки бигӯм, бифаҳмед. ва фикрам ки мефаҳмидагӣ бачаин иншоалло ки мефаҳмед. худованд ёру мададгортон дар ҷое бошед набошед. худованд нигаҳбонтон бошад. зиндаву сарбаланд бошед.